студияи симо тақдим мекунад. Оё дар Қашқар ширин ширин бод омаде, ой сивзор маро чаман чаман ёд омаде. Оё думра бигирон шинга занам рӯ ба фалак, ой булбули шинга хом ба фарёд омаде. Ё сар кине дарара е дараҷи даҳанара, мабинем хумор дарара ё бире ба дашти о нақш. Ё сар кине дарара е дараҷи даҳанара, мабинем хумор дарара ё бире ба дашти о нақш.